бо наздикшавии соли нави мелодӣ хиёбонҳои душанбе бо рамзҳои идона ороста гардида гаштугузори сокинон бештар ба назар мерасад. дар ин рӯзҳо бозори фурӯши тӯҳфаҳои идона гарм шудааст ва дар хиёбони марказии пойтахт дуконҳои махсус пайдо шудаанд. имсол бисёртара барое ки ӯ соли нав набуд, имсол уже ҳама дидестай соли нави хушуш дестай барои мон одам бисёра. Бозичаҳои солинавӣ ҳастанд, шабҳои бобои барфин, ҳамин ки бозичаҳои солинавӣ ҳастанд. ба гунаи мисол қимати арчаҳои солинавӣ вобаста ба ҳаҷм ва ороишот аз 65 то 1200 сомонӣ аст. нархе ки ба гуфтаи сокинон на барои ҳама дастрас аст. тоҷирон ҳам бо истифода аз наздикшавии иди соли нави мелодӣ ба молу маҳсулоташон тахфиф эълон кардаанд. аммо то куҷо сокинон ба ин тахфифҳо бовар доранд? 70% не мумкин 30%, 40% боварӣ аст. ба назари ман нархҳоро боло мекунанд, бо чӣ мекунанд? 50% мекунанд, бо амин нархи худаш мефурӯшанд, ё нархи худаш ё камтар пуронтар. 20%, 10%. ба фарқ аз соли гузашта ороиши солинавӣ дар хиёбонҳои душанбе бештар ба назар мерасад. дар чанд хиёбону майдончаҳо арчаҳои бузурги солинавӣ гузошта ва атрофи он бо рамзҳои идона тарроҳӣ шудааст. вале ҳоло низ ба ҷашнгирии соли нави мелодӣ назари мухталиф доранд. дар хона ҷашн намегирем, корхона оёда ҷашн мегирем. хона наврӯза ҷашн мегирем. дар хона хати ами оила мештем, ама каса ҷашн мегирифтем. аз яко вақтои ами студентида хати ами ва ҷуро ами душанбе ҷашн мегирифтем. дар чанд соли пеш таҷлил кардан ё накардани ҷашни соли нави мелодӣ дар тоҷикистон баҳсҳои тундеро ба бор оварда буд. бархе аз афроди мазҳабӣ таҷлили онро куфр медонистанд. кушта шудани як ҷавон бо либоси бобои барфӣ дар шаби таҷлил аз соли нав ба ин баҳсҳо равған рехта буд, аммо ҳоло инчунин баҳсҳо камтар ба назар мерасанд.